ассалому алайкум бародарои азиз, хуш омадем ба канали мо. бачаҳо чай ҷон созен хубен? Пешаи ҳама лайка бизанем ба мушт ва подписатсия кунем бародарои азиз. Гуфтаниём ки имрӯз 12 апрел соат 1:11 ба вақти Москва курс боло хеста бародарои ҷон. Курси имрӯзаи мо бародарои ҷон Бонки Миллии Тоҷикистон 1000 рубл 158 сомон, Бонки Эсхата 1000 рубл 156 сомон, аввалин бонки молиявии Хурд 1000 рубл 139 сомон, Алифбонк 1000 рубл 156 сомон, Спитаминбонк 1000 рубл 144 сомон, Хумо 1000 рубл 149 сомон, Бонки Байналмилалии Тоҷикистон 1000 рубл 125 сомон, Казкоммерцбонк 1000 рубл 145 сомон, Коммерсбонк Тоҷикистон 1000 рубл нишон дода нест. Бародарои азиз, боқӣ сарбаланду обод бошем. Худованд ҳар як шуморо нигоҳбон бошад. бачаҳои чай ҷон лайка бизанед.